соат 3 субҳи 21 март мардум ба иди наврӯз меоянд. суманак ҳам пухт. онро аз сари шаб мепухтанд. дар гирди дегаш тарона мехонанд ва мерақсанд. суннати қадимии наврӯзӣ оташ ва ҷаҳидан аз болои он. аммо ин гулхан он қадар калон аст ки ҳеҷ кас ҷасорати ҷаҳидан аз болои онро намекунад. ҷашни наврӯз дар душанбе асосан дар боғҳо баргузор мешавад. дар боғи ба номи Садриддин Айнӣ ҳам сокинони зиёде ҷамъ шудаанд. ид дар ин ҷо созмондиҳӣ шудааст. суманак вақте ки сабза кашид мегирем мегзаронем шираша меғавҷем мегзаронем шираша мешӯрем дар дег меандоземаш баъло ба мемонем мекунем хай 2 рӯз мечӯшонимша. барои табрики тоҷикистониён меҳмонон аз кишварҳои ҳамсоя омадаанд. Biz O'zbek va tojik xalqi bir millatmiz bizlar. Bir elatmiz. Bizning hammamiz udumimiz, hamma ما خلق تاجیک و ازبک یک ملت هستیم. رسم و آیین، خوراک‌ها و طرز لباس پوشیمان یک خیل است. برای همین عید شما، خرسندی شما، خرسندی ما هم هست. xushchaqchaqlik bilan, mana shu ochiq yuz bilan, odamlarning mana xursandchiligi bilan shu kechalikimizda mana shu o'tkazilyapti. ба муносибати наврӯз як ҳафта дар тоҷикистон истироҳати расмӣ аст. қариб дар тамоми гӯшаву канори кишвар ин рӯзҳо чунин чорабиниҳо дар ҷараён аст. аммо назарҳо ба ин иди қадима дар кишвар яксон нест. ҳокимият ин идҳоро ташкил мекунад ва бархеҳо бар асоси боварҳои динияшон аз таҷлили наврӯз худдорӣ мекунанд, вале аксарият аз расидани баҳор шоду хушҳоланд.